дар хонаводаҳои тоҷикӣ бобою бибӣ нақши бисёр фаъол доранд, хусусан дар тарбияи набираҳои хурдсол. одатан агар ин аввалин набира бошад, бибӣ бо меҳру эҳтироми бузург ӯро парасторӣ мекунад, маслиҳатҳо медиҳад ва ҳатто шабҳо барои нигоҳубин кӯмак мерасонад. ин албатта як сарвақти бузург барои кӯдак аст. ӯ аз чанд сарчашма муҳаббат мегирад. бобо ё бибӣ одатан сабру таҳаммули зиёде бо набира доранд ва барои волидон муҳим аст ки ин масъаларо бо эҳсоси миннатдорӣ ва ҳамзамон бо риояи ҳадди тавозун идора кунанд. ҳангоми расондани кӯдаки шумо мумкин аст байни шумо ва бобою бибӣ дар баъзе принсипҳои тарбия ихтилофи андеша пайдо шавад. масалан, модар мегӯяд намак додан ё конфет хӯрдани кӯдаки дусола барвақт аст, аммо бибӣ ҳеҷ гап не ширинӣ хӯрад чӣ мешавад гӯён метавонад пинҳонӣ ба ӯ ширинӣ бидиҳад. ё шумо кӯдакро соати муайян хобонданӣ мешавед, вале бобо бо ӯ бозӣ карда то дер бедор мемонад, зеро дилаш намеояд хоби ширини набираро маҷбур кунад. дар чунин ҳолатҳо беҳтар аст бо мулоимат ва эҳтиром бо падару модари худ суҳбат кунед. фаҳмонед ки ин қоидаҳо барои саломатӣ ё одатҳои хуби кӯдаканд, на аз рӯи маҷро. масалан, гӯед намак ба кӯдаки то 3 сола зарар дорад, биёед якҷоя кӯшиш кунем бенамак хӯрок тайёр кунем. бобою бибӣ низ бешубҳа бехатарии кӯдаконро мехоҳанд ва вақте шаҳр меёбанд, одатан ҳамкорӣ мекунанд. аз тарафи дигар, аз таҷрибаи бои калонсолон омӯзед. шояд бибӣ роҳи хобондани кӯдакро хеле беҳтар медонад. ин ҳамкории наслҳо тарбияи кӯдакро ғанӣ мегардонад. кӯдаконе ки бо бобою бибиашон вақти зиёд мегузаронанд, дар пайванди наслҳо ва арзишҳои хонавода решадортар мешавад. дар ниҳоят муҳим он аст ки миёни ҳамаи калонсолони муҳити кӯдак модар, падар, бобо, бибӣ ягонагии асосӣ дар арзишҳо ва муҳаббати беандоза ба кӯдак мавҷуд бошад. оё бобою бибӣ кӯдаки шумо дар нигоҳубини ӯ кӯмак мекунанд? чӣ тавр шумо маслиҳатҳои наслҳои калонсолро бо усулҳои нави худ мутобиқ мекунед? шарҳи шуморо дар комментария интизорем. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид бо витамини Д, қатрае аз витамини офтоб.